чун дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар бахшида ба ҷашни наврӯз дар ноҳияи Носири Хусрав маъракаи гӯштини миллӣ ташкил карда шуд. ноҳияи Носири Хусрав яке аз ноҳияҳои дурдасти кишвар буда дар қисмати ҷанубу ғарбии вилояти Хатлон ҷойгир аст ва 42 000 аҳолӣ дорад. ноҳияи мазкур дар ҷануб бо Афғонистон ва дар қисмати ғарбӣ бо Узбекистон ҳам марз аст. дар рафти суҳбат бо сокинони ноҳия бароямон маълум гардид, ки дар ноҳия зиёда аз 20 сол аст чунин маъракаи гӯштингирӣ бахшида ба ҷашни Наврӯз баргузор нашуда буд. Ташаббускорон ба хотири дар сатҳи зарурӣ гузаштани гӯштин ва холисона баҳогузорӣ ба маҳорати гӯштингирон доварони дараҷаи ҷумҳуриявӣ ва вилоятиро барои ҳакамӣ даъват намуданд. пас аз муаррифии меҳмонон раиси ноҳия Нишонзода Даврон суханронӣ карда ҳозиринро бо ҷашни Наврӯз табрик намуд ва пас он мусобиқа шурӯъ шуд. пеш аз шурӯъи қувваозмоиҳо ҳамчун рамзи эҳтиром ба пирони кору собиқадорони гӯштин дар ноҳия ба собиқадорон тӯҳфаҳо супорида шуд. баъд аз қадрдонии собиқадорон маъракаи гӯштин бо гузашти навкорони ин риштаи варзиш шурӯъ шуд. дар оғози чорабинӣ ташаббускорон ба хотири бештар ҷалб шудани наврасон ба гӯштини миллӣ майдонро дар ихтиёри навкорон монданд ва нафарони ғолибро бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карданд. тавре гуфтем сокинони ин ноҳия солҳост ки ташнаи чунин маъракаи гӯштингирӣ буданд. аз ин рӯ ташкилкунандагон ҳам ба хотири ҷалби бештари паҳлавонон сай намуданд то тӯҳфаҳои арзандаро барои ғолибон муайян созанд. ҳавасмандгардонӣ ки яке аз воситаҳои асосии ҷалби насли наврас ба тамоми намудҳои варзиш ба ҳисоб меравад. имрӯз мо барои ҷалби ҷавонон ва варзишгароне ки дар ин чорабинии варзишӣ иштирок намуданд мукофотҳои пулӣ ва хотиравӣ аз тарафи мақомоти ҳокимияти давлати ноҳияи Носири Хусрав ва аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ вобаста шуда буд ҳавасманд намудем. барои варзишгароне ки дар ин чорабинӣ ширкат варзиданд тӯҳфаҳоеро муайян намудем ки барои онҳо воқеан ҳам сазовор бошанд. тақрибан 30 дақиқаи гӯштингирӣ ба наврасон бахшида шуд ва пас он бо даъвати ровӣ паҳлавонони аз саросари кишвар омада ба майдон баромаданд. тӯҳфаи арзишманди аввал ки миёни дӯстдорони гӯштини миллӣ бо ибораи табақ маъмул аст ба майдон гузошта шуд ва Хусрав Аламов аз шаҳри Ваҳдат ба майдон баромад. паҳлавони дигар аз ноҳияи Панҷ хостори ба даст овардани ин тӯҳфа шуд ва пироникор ба ҳарду дуои рақобатро доданд. 10 дақиқаи рақобат барои ҷуфти мазкур пешбинӣ шуд, вале ин дақиқаҳо ғолибро муайян карда натавонист ва рақобат мусовӣ дониста шуд. ҳамин тариқ паҳлавонон яке пайи дигаре ба майдон мебаромаданд ки ин ба рафти чорабинӣ шукӯҳи хоса бахшид. امامعلی مخلصات فیرا دارند. حلال حلال خوشبال ازم پهلوان. бобо Юсуф яке аз собиқадорони гӯштини миллӣ миёни мардуми ноҳияи Носири Хусрав мебошад. ном бурда ҳамчун собиқадори гӯштин ба ин чорабинӣ даъват шудааст. аз ин қадрдонӣ шод буда ба рафти гӯштин баҳои баланд дод. ман 3 сол чемпиони Тоҷикистон будам. килои ман ба ягон кас мана задагӣ не. ман худамон махта кунам. барои ҳамин ки худо ба 100 бор шукр мекунам ки аламин ҳозир чӣ хел замон ба омадим мо.
Mana bir halk hazır hemince şitas man hayron şuda şudum. Peşengi güçlüğüne o inkile güçlüğüne ne bu? Peş hani hiç çiz ne merasit. Hani o adamı çıkıl kişine dümü hani kıl şiştami. Ene değil çıkıl hürmet, izzet hürmet emice. Ay Uzbekistan, ay Tojikistan hidimo palvonu olmadı giyimuru. дар маъракаи гӯштингирии мазкур паҳлавонон аз кишвари ҳамсоя узбекистон ҳам ҳузур доштанд. пас аз оне ки мухлисони гӯштин аз ҳузури ин паҳлавонон хабар ёфтанд, аз масъулин хостанд онҳоро ба майдон даъват созанд. бо даъвати ровӣ аввалин шуда Зоҳид паҳлавон ба майдон баромад. Tojikiston, O'zbekiston, sohibi maydon Nosiri Xisrov. шариф Назриев писари паҳлавони шинохтаи кишвар Хайрулло Назриев довталаби рақобат бо Зоҳид шуд. пас аз андари майдон шудани дуи ин гӯштингирон мухлисон ҳама ба онҳо таваҷҷӯҳ мекарданд то шоҳиди як дидори хуби паҳлавонӣ шаванд. дар якчанд дақиқаи аввали қувваозмоӣ баробарии қувваҳо ба назар мерасид ва гуфтан мумкин ки дидор бе партофти интизорбахши мухлисон ҷараён мегирифт. ба хотири рӯ назадани баҳсҳо дар рафти ин қувваозмоӣ то баромадан ба майдон доварон ба паҳлавони меҳмон нозукиҳои гӯштини миллиро мефаҳмониданд. нигоҳ накарда ба ин баъд аз як партофти Зоҳид ки доварон паҳлӯ донистандаш ӯ норозигӣ баён кард ва талаб намуд то партофтро ҳалол баҳогузорӣ намоянд. ба ин амали Зоҳид мухлисон садо баланд мекарданд ва талаб доштанд то Зоҳид дубора ба майдон баромада гӯштин бигирад. пас аз талаби зиёди мухлисон ва такроран фаҳмонидани доварон ҳарифи Шариф ба майдон баргашт ва рақобатро давом дод. ин бор рақобат аз 40 дақиқа зиёд тӯл кашид, вале боз ҳам ғолиб муайян нашуд. дар рафти қувваозмоӣ Зоҳид лад бардошт, вале хоҳиши нуқта гузоштан ба рақобатро надошт. пас аз дуввумин танаффус Зоҳид боз ба майдон омад, вале дидор ба табъи дили мухлисон нашуд ва доварон маҷбур шуданд ба ин вохӯрӣ нуқта гузоранд. чун сокинони ин ноҳия ташнаи чунин як мусобиқаи гӯштингирӣ махсусан дар ҷашни наврӯз буданд, аз рӯи ба ҳисобгирии тахминӣ наздики 10 000 нафар тамошобин дар майдон ҷамъ шуда буданд. масъулин мегӯянд аз баргузории чорабинии мазкур сокинонро огаҳ карда буданд ва шояд ҳамин боис шуд ки шумораи зиёди тамошобинон ба маъракаи гӯштингирӣ ҳузур оваранд. халқи мо хеле хеле хусанд аст дидестем ки имрӯз иди наврӯзай аввало табрик мекунем ки иди наврӯзи ҷашни муборак қати ҷашнина гирифтаистем ҳама халқи Тоҷикистона. мо раҳмат мекунем ки ҷаноб олида баъд раис вилоятда ва раис ноҳияи мо ина Даврон Нишонзодара раҳмат мекунем ки инам хел як варзиши калон инам кураши миллӣ мега инам ташкил кардааст. раҳмат мегӯем мо ина наврасон дидаистем ки тамошо кардаистанд ояндаи мо ина меё мешава аяму чи як таъсирот мегиранд. ғазалшои Давлатшоҳ дар ин маъракаи гӯштингирӣ яке аз пешсафон дониста шуд. ӯ дар мусобиқаи мазкур ба 7 ҳарифи худ ғолиб омад ва яке аз довталабони асосӣ барои шоҳҷоиза дониста шуд. моҳсин ҳисомиддинов гӯштингири дигар аз ӯзбекистон ба майдон баромад ва хоҳиши рақобат бо паҳлавонони мизбонро дошт. чун аз миёни паҳлавонони дар ин мусобиқаи гӯштингирӣ гӯштин гирифтан маҳорати ғазалшоҳ арзанда буд, новобаста аз фарқияти вазн ғазалшоҳ дар майдон назди муҳсин нишаст ва бо ӯ андари майдон шуд. نگفتن نمانم فرقیت وزن
غزالو مقیم قریب 25 کیلوی نه که همین مهمان ارمانی نرو گفته غزال ننگ و ناموسی تاجیکستانی کرده مهمان خیلی برو фарқияти вазнҳо дар амалҳои рақобат аллакай маълум буд, зеро ҳар боре ки ғазалшо кӯшиши амал мекард вазни зиёди ҳариф ба ин иҷозат намедод. ҳамин тариқ дар дақиқаи шашуми гӯштингирӣ паҳлавони ӯзбекистон партофте иҷро намуд ва довари марказӣ онро паҳлӯ донист ки ин баҳсро ба бор овард ва новбаста ба оне ки баҳои партофт норӯшан буд, вале худи ғазалшо аз доварон хост ба хотири қадрдонии меҳмон ғолиби рақобат муҳсин дониста шавад. شما ده جوه сафарали баротов сардовари мусобиқа ба рафти ин маъракаи гӯштингирӣ баҳои баланд дод ва иброз намуд ки дар баробари чунин корҳои ташкилотчигӣ хуб буд агар минбаъд гӯштинҳо дар маконҳои муайян ва ҷавобгӯ ба талабот гузаронида мешуд. дар сатҳи баланд гузашта минбаъд мехоҳем ки чизе ки ай тарафи ҷумҳурии мо мақсад формои яктаки наве ки мо мақсад пешниҳод чи дар ҷумҳурӣ ман мехоҳам ами гӯштино ами хел бигзаранд дар болои мақсад хок нева дар болои мад гузаронанд. ман фикр мекунам ай ҳама дар гӯштингирии беҳтарини ҳам ҷумҳурии худамон ва ҳам ҷумҳурии ҳамсояи бародари мо ӯзбекистон ва фикри ман дар сатҳи баланд гузашт аз тарафи мухлисон аз тарафи ҳама. раҳмат ба ташкилкунандагони ҳамин чорабинии варзишӣ. баъзан мақсад наврасои мо агар ин ғолиборо бинанд ҳавас мехӯранд, мисол ба варзиш дил мебанданд. ташкилкунандагони мусобиқа дар суҳбат бо мо ҳадафи ташкили чунин як маъракаи гӯштингириро барои ҷалби бештари наврасону ҷавонон ба варзиш, махсусан гӯштини миллии тоҷикӣ шарҳ доданд. инчунин ҳукумати ноҳияи мазкур тасмим дорад ки боз ҳам бахшида ба ҷашнҳои дигари миллӣ чунин мусобиқаҳои варзиширо дар якҷоягӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ ташкил намоянд.